партобҳо ва набардҳои диданӣ аз гӯштини ҷудои ҷаҳон аст. гӯштине ки ҳамчун намуди олимпӣ эътироф гардидаасту то ҳанӯз доманаш дар ҷаҳон паҳн аст. дар қатори он ки аз ҷониби федератсияи ҷаҳонӣ ҷудо дар доираи мусобиқаҳои сайри ҷудои ҷаҳон барпо мегардад, ҳамчунин мусобиқаҳои қитъавӣ ҳам ҳастанд ки онҳо ҳар сол аз рӯи тақвим дар шаҳрҳои гуногун доир мешаванд. мисоли онҳо чемпионати осиёи ҷудо аст. ин мусобиқа ҳамасола дар тақвими федератсияи ҷаҳонии гӯштини ҷудо шомил буда барои ҷамъ овардани паҳлавонони қидаи осиё дар вазнҳои муқарраршуда барпо мегардад. чун дигар мусобиқаҳои тақвимӣ барои паҳлавонони ин нави варзиш баҳри ширкат дар бозиҳои олимпӣ холҳои даркориро барои ҷоизадорон ва ғолиби ҳар вазн ҳадия мекунад. барои мисол барандаи медали тиллои чемпионати осиё 700 холи олимпиро ба даст меорад. нафаре ки дар қисмати финалӣ бохтааст ва нишони нуқраи чемпионати осиёро соҳиб мешавад, бо 490 хол қадрдонӣ мешавад. ҳамчунин барои барандагони нишонаҳои биринҷӣ 350 холи олимпӣ тақдим карда мешавад. макони чемпионати осиёи имсола шаҳри ҳангконги ҷумҳурии халқии чин маҳсуб мешуд. ҳангонги ҷумҳурии халқии чин шаҳри зеботарин ва дилоротарин ки солҳои охир рушд ва равнақ ёфтааст. аз ҳисоби иқтисодӣ ва иҷтимоӣ хеле тараққӣ кардаасту маркази асосии савдо ва додугирифт дар ҷумҳурии халқии чин шӯҳрат ёфтааст. нуру чароғон шаҳрест дар лаби баҳр ки таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ ҷалб намудаасту масоҳати умумияш 2755 километри квадратиро дар бар мегирад. наздики 8 миллион аҳолӣ зиндагӣ мекунад. забонҳои расмӣ ин ҷо хитоӣ ва англисӣ эътироф гардиданд. бо дилороӣ ва зебоӣ ҳангонг ин навбат макони чемпионати осиё оид ба гӯштини ҷудо интихоб гашт. 262 паҳлавон аз қидаи осиё миёни ҳамдигар баҳри ба даст овардани унвони қаҳрамонии осиё рӯи тата мебаромаданд. аз ин шумора 158 мард ва боқи 104 боно ҳайатро ташкил медод. 7 паҳлавони тоҷик низ миёни ин ҳама бар рӯи тата мебаромаданд. фақат ба 3 паҳлавони мо муяссар гашт ки мақомдор яъне нишонаҳои биринҷии қаҳрамонии осиёро ба гардан овезон кунанд. ҳоло меравем ба тартиб ба шарҳи рақобатҳои онҳо. дар рӯзи нахусти чемпионати осиё мо бемедал мондем. аввалин паҳлавони мо дар рӯзи дуюм ин Сомон Маҳмадбеков буд ки нишони аввалини биринҷиро соҳиб гашт. Сомон дар даври аввал озод буд ва барои даври дуюм бо рақиби чинияш Сонхер ҳамагӣ дақиқаи бештар гӯштин гирифту онро тариқи асайкоми зери чангол овард ва ҳамин тариқ дастболо гашт. ва бубинед ҳолати асайкоми дарҳол ба пушти Сомон мезанад. ин аз он гувоҳӣ дод ки рақиб дигар мадори идома надорад. албатта ки ба пушт задани ӯ низ яксон гаштани ӯ низ аз мағлубияти ӯст. ҳатто ба кӯмаки Сонхеи чинӣ табибон низ ҳозир шуданд. дар ҳол давраҳои чаҳорякниҳоӣ фаро расиду рақиби Сомон Шарофуддин Болтабоев рост омад. Маҳмадбековро муқобили паҳлавони ӯзбекистонӣ, яке аз паҳлавононе ки дар ҳайати якачини кишвараш бисёр ҳам гӯем ки натиҷа
ба натиҷаҳо ноил гаштааст, натиҷабахш аст. ӯ иштирокчии бозиҳои олимпӣ ғолиб ва ҷоизадори гранд-сламҳои гӯштини ҷудои ҷаҳон аст, ки Сомонро бо як имтиёз, яъне вазаре дар Голден Sco паҳлӯ афтонду роҳашро давом дод. ва акнун бубинед, мутаассифона ин ҳамлаи Сомон бебарор анҷом ёфт ва дар аксулъамал рақиб муваффақ мегардад. Вазари ва Сомон ба марҳилаи дигар роҳ ёфта наметавонад, вале ӯро мо дар марҳилаи тасаллубахш мебинем. онон ки Сомон мехост тариқи фунуни коучигаре Болтабоевро афтонад, вале кор аксуламал шуду Сомон бошад барои рақобатҳои тасаллубахш умедашро баст. асад массабирови қирғиз барои баромадан бо Сомон баҳри дидори тасаллубахш гӯштин мегирад. дидори Сомон бо ин ҳарифи қирғизаш чун давраҳои аввалаш дуру дароз давом накарду, усули осотугаре барои Сомон нахуст имтиёзи вазариро ҳадя кард ва дар давоми кор Сомон дарҳол рақибашро чун пештара дар ҳолати асайкоми нигоҳ дошт, бо ҳамин роҳашро барои гӯштин гирифтан баҳри мубориза барои нишони биринҷӣ кушода намуд. ҳаракат дошта буд ва ба ҳамин хотир шиду дигарбора гирифта шуд. ин вазари аст дӯстон ва ин алангаи оташи ана ҳамон бохте ки қаблтар Сомон кард ҳамон аст ки ин навбат ӯ тавонист рақиби дигари худро аз садди роҳ барканор кунад. Сараввал Вазари ва Асаякоми ва баъдан Ипон ба қайд гирифта шуд. хуб, дӯстони азиз, ин ғалабаи Сомон албатта ки бисёр муҷалло аст, муҷалло буд ва табрик мегӯем. бо мо бошед албатта. баъдан рақобати Сомонро акнун интизор мешавем барои ба даст овардани медали биринҷӣ. Абулайхан Жубанназари 24-солаи қазоқ ки дар гранд-слами ҷаҳон нишонаҳои нуқра ва биринҷиро доро буд, барои медали навбатии биринҷӣ муқобили Сомон болои тата мебаромаданд. онҳо 3 дақиқаи аввалро анқариб баробар мубориза карданд. ҳатто Сомон пешсаф буду то ин вақт як шидо барои паҳлавони қазоқ нишон дода буданд доварон. аз кори дар замин ва ё партери худро раҳо кард. акнун ӯ аз болои рақиб аст ва ин матте аст. паҳлавонон дигарбора ба по мехезанд. дар дақиқаҳои охир то 1 дақиқа боқӣ мондан аз вақти асосӣ Сомон як аксуламали хуберо нишон дод ва онҳо боз куштинро давом доданд ва дар лаҳзаҳои охирин Жубанназар зери чангори Сомон монд ва ин ҳолат ба суди Сомон ҷанбаст шуду ӯро медалдор кард. вой бисёр зебо буд ана ҳамин коре ки Сомон Маҳмадбеков анҷом дод. ой бисёр олӣ. акнун кор каме дар ҳолати партери аст, ҳолати Асаякоми аст. дӯстони азиз 4-3-2-1 вале фикр кунам ин акнун тамом аст. дар ин вазн паҳлавони Корея чемпиони Осиё шуд. паҳлавони дигари мо Ҷаҳонгир буд
ки вақтҳои охир бемедал монда буд ва акнун баъди интизориҳои дурудароз ва иваз кардани вазн аз вазни то 90 то 100 кило шаҳди медалро билохира чашид. ӯ дар дидори аввал паҳлавони тайпеи чини Лин Шенгро истиқбол гирифту даври дуюм Ҷаҳонгир Маҷидов бо паҳлавони муғул рӯбарӯ шуд. Бахтхувак Гонгсурен паҳлавони номошнои муғул буд. онҳо аз ҷиҳати физика пурқувват ва қавӣ ҳастанд, вале коршиносон гӯштини Ҷаҳонгирро муқобили ин паҳлавони қавиҷуссаи муғул хуб мебинанд. ҳарчанд то қариби охири вақти асосӣ гӯштин буду як вазаре ба суди паҳлавони муғул ҷамъбаст шуд. фақат умеди Ҷаҳонгир барои рақобатҳои тасаррубахш буд. Автар Синхи Ҳиндро Ҷаҳонгир шикаст дода барои ҷойи сеюм муқобили паҳлавони қазоқ Шерхан Нурлихан рӯи тата мебаромад. дидор хеле тӯронӣ кашиду вақти асосӣ ғолибро аниқ накарду онҳо маҷбур шуданд дар голдонско мубориза баранд. ҳар касе ба самти хеш кор мекард, вале Ҷаҳонгир дар замин рақибро ба самти дигар партофт, киро дар гӯштини ҷудо ёку гурума мебаранд. ин партоф Ҷаҳонгирро медалдор кард. Маҷидов қасдан ҳарифро аз гилем фишор дода берун кард. ба ҳамин хотир шидо ба паҳлавони қазоқистонӣ дода нашуд. бале ана инҷо чӣ аст? хомӯш аст довар, баҳогузорӣ ҳам намекунад. вагарна инҷо имтиёз ба гумонам буд, аллакай нимхез буд аз ҷои худ паҳлавони қазоқистонӣ. ана ҳамин ҳолат ва довар ҳам инҷо мате нагуфтааст, рақобатро боз надоштааст. бояд имтиёз бошад 100%. бале ҳатои вазари паҳлавони ӯзбек дар вазни то 100 кило барандаи медали тилло шуд. тимур раҳимов паҳлавони сангини вазни мо ҳамагӣ 3 дидор дошт. 2 дидораш бо пирӯзӣ ва яке бо бохт ҷамъбаст гашт. ӯ рақобатҳоро аз даври дуюм ва аз қисматҳои чаҳор якниҳоӣ шурӯъ кард. варданаи индонезиро бо чунин шакл мағлуб намуд. ба зафармандӣ наздик мекунад сонияшумории Асия Коми аст дӯстони азиз ва 9-10 ин ипон аст дӯстон. бисёр ҳам олӣ ва бисёр ҳам шурӯи хубу муҷаллову диданию ба тамоми маънояш хуб. аҳсан ба Тимур Раҳимов. воқеан ҳам тавонист ки имрӯз моро дар ин марҳила, дар ин рӯзи интиҳоии чемпионати Осиё шод бигардонад. ва аз дасти паҳлавони ҷопонӣ ота бо як вазаре шикаст хӯрд. ипон нишон медиҳанд ба суди ҷопони паҳлавон. рефери мегӯяд ипон аст, аммо шояд Тимур Раҳимов эътироз кунад ки ман мехостам рақибро самти дигар ҳаво диҳам, вале рефери мегӯяд ки ин ипон аст. ҳоло то тасдиқи комиссияи доварони болои мо мунтазир мешавем ва дигарони Тимур Раҳимов ба хотири ипон ҳаводан аст. ҳолати такрорро мебинем. бубинед чӣ гуна буд. ҳам ҳаракати мо буд, ҳам ҳаракати рақиб буд. 50-50 мебинем. бале, ин ҳолатро акнун вазаре ба суди паҳлавони ҷопонӣ мебинанд ва дақиқаи болотар имкони тиллоӣ барои Тимур Раҳимов медиҳанд. фақат Тимурро лозим аст ки ҳамон қувваи таҷрибаи пештараро ба кор барад, дигар илоҷ нест. чунки ҷопонӣ бо як вазари дар пеш аст ва моро лозим аст ки бо ҳамон чанголу ҳамон нангу номуси миллӣ бояд мубориза барем, дигар илоҷ нест. аммо афсус ки боз паҳлӯ афтиданҳои мо аст.
дар муқобили рақиб шикаст хӯрд. дӯстони азиз, мо барои ҷои сеюм пуштин мегирем. ӯ барои ҷои сеюм рӯ ба рӯи Азамат Чочаев омад. қисмати финалӣ дуру дароз давом накард ва ӯ ҳам барандаи медали биринҷӣ шуд. ҳамин тариқ миёни 11 кишвари медалдошта дар чемпионати Осиё Тоҷикистон дар мақоми нуҳум аз рӯи 3 медали биринҷӣ қарор гирифт.